ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созаин тинҷаин саломатиётон хубай, вақтотон хуша. Инами ҳози тамошо кардесен канали Сауду Теҷира. Бардруи азиз, имрӯз 13 ноябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 108 сомонӣ. 1000 рубл 108 сомонӣ буда инсони азиз. Ҳама каса дигар соз тинҷохи саломатиё кору боро пешрафтесай зинда бошен. Дар имрӯза видео хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон бардруи азиз қабул кардем. ҳозир барои шуморо нархошона гап мезанем инсони азиз. Фақат шумо дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ҳамин канал ягон рӯз мошинаи хонаҳаи квартира мехарем. фаҳмидане бардруи азиз, канал да подписатсия кунед ки ки ман видеои нав кардам телефони шумо да мерава. Ана ака мерем уста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها اورا همه ایتفای کار مون اینو با گراژ تاچکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها. اینا تازه ایدرونی کار من با شما بنوار گرفتم برادرها اورا کار کردن سر با هم باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم خوب است زندگی کار خوب زندگی کار براتون خوب زنده باشید سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدن سربلند خانه بود باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بر میکنن روی میکنن بودن. дӯстони азиз, то охири видеоро тамошо кунем. барандаи имрӯза Сауду Теҷе ном дорам. бардруи азиз, квартира дешен қарор дорад дар вилояти Суғд, шаҳри Гилистон, шаҳраки Чорук Даврон гуфтагиай. шаҳраки Чорук Даврон. доми детаҷа дӯстони азиз, сехонага квартира дар яким этаж қарор дора. 80 квадрат дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем сехонага яким этаж 80 квадрат. ремонташ дар сурат маълум аст дӯстони азиз. ана дар хона ову свет ҳастай мега. дар таги домам мисол водопровод доштиян. чӣ хеле ки гуфтем бардруи азиз, дар хона ову свет ҳаст. таги дом дам водопровод дора. ҳуҷҷатош 100%. мактаб садик наздик аст дӯстони азиз. ана ба мошин то хуҷанда 15 минута раҳ бидаем. фаҳмидане бардруи азиз, шаҳри Гилистонда ба мошин то хуҷанда 15 минута раҳай. омадем нархш да бардруи азиз, нархш 260,000 сомонӣ. 260,000 сомонӣ. касе харидор бошем бо арзон мешава. як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед дӯстони азиз. хона беҳтарин хонаи нархшам гарени арзон гуфтесай. бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский д, тарафи навхонаҳо. 6 сотиқ заминай ана д дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ дӯстони азиз. свет дора. овуш мисол оли наомадай мега. овуша мисол оли наовардиян. гирди хона маҳкамаи ремонт коробка мебошад. чӣ хеле ки дар сурат дидесен. ҳуҷҷатош техпаспорт дора. бардруи азиз, нархи хонара 170,000 сомонӣ мега. марҳамат бардруи азиз, ина марҳамат. мисол агар подписатсия кардагӣ бошен, видеои наи ма шумо да мерава, шумо метавонед ки инам хеле хонаҳои арзон ай канали ма бихарен. марҳамат бардруи азиз, номрои телефонош кор мекунад. дар ин рақамҳо ватсапам дора, занг бизанен 170,000 сомон бихарен ша. баъд як реклама, як замини арзон дар Москва амуро гап мезанам. салом дӯстон, ман имрӯз дар бораи ширкати Greenway ба шумо маълумот медиҳам. ширкати Greenway аллакай фаъолияти худро дар кишвари худамон Тоҷикистон шурӯъ намуд ва аллакай занҳо метавонанд ки бемалол корро оғоз намоянд. ба шумо чӣ лозим аст? танҳо интернет ва телефони мобилӣ. бемалол метавонед ки ройгон вориди ин коргоҳ гашта нозикӯи корро аз рақамҳое ки дар рӯи экран мегузорам пурсон шавед. фаромӯш насозед ки маҳсулотҳои ширкати Greenway экологӣ буда аз кӯдаки 3 сола то пирамарди 90 сола метавонанд ки истифода намоянд. пас бетараф набошед. шанси хуб аст барои пул кор кардан. шумо ин шансро набояд аз даст диҳед. занг занед.
ана ки бес аммо амрай бартавгу ки пас гапзана ки иҷа савду теҷе гапзадесай. Бардуи азиз, замини фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, город Москва, ай метро Прошкина 20 километр дур айцуни азиз. Замин ҷои беҳтарин даине ки ана Москва дай бардуи азиз, ай метро Прошкина 20 километр дур ай. Документальный мисол яне ки по документам 5 сотиқай, без документ 10 сотиқай. 5 сотиқ мисол документальный ай, мисол ана без документ 10 сотиқ замин ай. гӯш кунем бардуи азиз, об свет газ дора, ҳуҷҷатош 100% без посредникай, анатсуни азиз подушкаи 8 ба 10 рехтагиай барои хона кардан, прописка Москва дорад суни азиз, нарша гуфта ки 5 миллиону 500 000 рубл бугу. 5 миллиону 500 000 рубл. ба суми сомонӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. бардуи азиз, квартираҳои арзона гап мезанем, баъд шаббахайра мехонем. дӯстони азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пешина Регар, наздики мактаби 75. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 60 квадрат. дӯстони азиз, домои пешина квартира ремонт доштаи соҳиби квартира маълумот додааст ки духонага 4 этаж, 60 квадрат, назди мактаби 75 хеле ки гуфтем ва дигар мактабо мисол ана дигар чизорам наздик буда. дӯстони азиз, сентра мега савдо мешава ва дигар вариантҳоро мебинем. дӯстони азиз, нархаш 150 000 сомонӣ мега. ин дӯстони азиз, пул мешид ҳози хида мехаридимаш да. вале бисёри подписчикҳо мегӯянд ки хидат фақат ҳамин гапа мегӯё кай сумдор мешавӣ. иҷа бардуи азиз, мухлисо ай Сочи ай Россия ай мегӯянд ки квартираҳои арзон аз ноҳияи рӯдакимон гап нест. бардуи азиз, мисол чихели квартира чанд сума хона дар кораи комментарияи ҳамин видеода бинависен. бардуи азиз, квартира дешен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, пешина Ленинский район, ана наздики мактаби деҳотӣ се гуфтагиай. якхонага квартира дар ана 6 этаж қарор дорад, чихеле ки дар рӯи экран нависаги маълумот ша 30 квадрат. дӯстони азиз, доми новостройка, квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додааст ки доми нав назди мактаби деҳотӣ се. бардуи азиз, нархаш 200 000 сомонӣ. арзон мекунад намекунад нависагӣ нест. бардуи азиз, хоҳиш мекунем ана числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанем. бардуи азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дигар. касе ки ай ваҳдат ай бардуи азиз, комментарияи ҳамин видеода бинависа. бардуи азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана Хуросон 17 гуфтагӣ ай. шаҳри Ваҳдат, Хуросон 17. духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 44 квадрат. дӯстони азиз, доми новостройка, квартира бардуи азиз нав ремонт кардагӣ. ремонташ мақсад аки ремонт чоз бугум ку мисол таърифи бад мешава, ремонтша гизалаи бад кардагӣ. дӯстони азиз, хай мисол ремонт чоз бо дастурат маълумай, ҳамин ака хела меҳнат кардагӣ. хулоса шаҳри Ваҳдат, дӯстони азиз, пеши мактаби Терешкова гуфтагиай, об барқ доимӣ ҳастай, ремонташ нав шудагиай, чихеле ки дар сурат дидесен. нархи квартира 249 000 сомонӣ мега. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе тамошо кардеса бигӯяд ки о ака тамошо кардесам. бардуи азиз, тамошобинои муҳтарам, подписчикои Савдо ТЖ, ман хела меҳнат мекунам барои шуморо квартираҳои арзон мемонам. фақат шумо бардуи азиз лайк биҷиқем, подписатсия кунен ва мисолан видеоро падилитсия кунен, ягон бародари хонахарда. бардуи азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, кӯчаи Гравзавод, якхонага дар 4 этаж қарор дорад, 33 квадрат ай, доми новостройка. бардуи азиз, квартира ремонт шудагӣ ай чихена, чихеле ки десен ки ремонташ фасони бад кардагӣ. ана маълумотша дар бар экран нависагиам. нархи квартира бардуи азиз 250 000 сомонӣ мега. шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, кӯчаи Гравзавод, 250 000 сомон. харидорои аниқ бардуи азиз, хоҳиш мекунем числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша ба занг бизанем.
хелем хеле бачаёча апашкои бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки хонаҳои заминӣ квартираҳои арзон морӯӣ кардан ҳаракат кардем барои шуморо мисол рекламаш кардем нархи навошона гуфтем. Агар шумо ҳам замин хона мошин квартира мисол магазин ё ягон чиз дигар барои реклама дошта бошед метавонед ки нами рақамҳои дар рӯи экран десен дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидоро дар видеои оянда рекламаш мекунем. Ва бардруи азиз то охири видеоро тамошо кардагӣ бошен, рақами 5 бинависен. Ай ҳаматон хоҳиш мекунем бардруи азиз подписатсия кунен каналда. вақте ки подписатсия намекунем бардруи азиз мумкин ҳами видеои мара 1 моҳ 2 моҳ пас тамошо кунен. ба занг мезанен мисол ана хонаро ё мошина занг мезанен, телефонаш киштаги ё мисол мега ки ма 1 сол шид фурӯхтагиам нами хонара чи хеле хуб. барои бардруи азиз подписатсия кунен ки мисол ами видео партофтам телефони шумода уведавление мерава, шумо медурен 1000 шида видеои мара тамошо мекунен. ҳамин подписатсияро ҷиқден бардруи азиз ку ҳамин подписатсияро ҷиқден, зангулача мебурад, зангулачаро бологӣ дамонен, тамом. дар паноҳи худо бошен. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.